ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоваре омода сохтаам, ки аз тамошо карданашон дар ҳайрат меафтед. аммо пеш аз ролика сар кардан дӯстон, дар канали мо обуна мешавем, зангулачаро пахш мекунем ва мо бошад сар мекунем. ин видеоро дӯстон як ҷавон дар церкви кӯҳна ба навор гирифтааст. ӯ худаш мегӯяд, ки ман дар коридори ин ҷо мегаштам ва ногаҳон дар охири ҳамин коридор чизеро дидам, ки ба мисли одам буд, лек либосҳои сиёҳ дошт.啥意思啊？见怪莫怪，见怪莫怪，见怪莫怪，见怪莫怪。现在让我见怪莫怪，见怪莫怪，见怪莫怪。现在让我见怪莫怪，见怪莫怪啊！别吓我！见怪莫怪，见怪莫怪。见怪莫怪，见怪莫怪。我操他个弟弟！见怪，看到没有？我操！见怪莫怪啊！ ва ин чиз давоми якчанд сония дар ин ҷо истод ва баъдан нопадид шуд. ва баъд аз ин ҳодиса ин ҷавон мехоҳад, ки ин ҷоро тарк кунад. вақте ки ӯ аз ин ҷо баромаданӣ мешавад, дар роҳ боз ҳамон чизеро, ки пештар дида буд, боз мебинад ва аз тарси хело ҳам зиёд бо садои баланд дод зада аз ин ҷо мегурезад.欢迎入教。我操！别给我闹啊！小刘，给我打一打家没？哪里来的武器啊？我哪知道啊！我操！哎呦我的妈呀！哎呀我的妈呀！哎呦我操！ ин видеоро бошад дӯстон, ду блогери ҷанубӣ дар як ҷои кӯҳна ба навор гирифтанд. онҳо худашон мегӯянд, ки мо вақте ки ба ин ҷо даромаданӣ шудем, дар даромадгоҳи ин ҷо як чизи хелам аҷиб бо қадди паст ба мо як намоён шуду баъдан нопадид шуд. ¡Háblanos! ¡Mira! ¡Mira! ¡Ahí pasó la niña! ¿Dónde? Compa, ahí pasó la niña. ¿Dónde? Allí por esa puerta. Ahí en la puerta esa pasó. Te lo juro, compa, que pasó la niña. No, yo estaba de espalda viendo a la niña. Venga para acá. ва баъдан ин ҷавонҳо хостанд, ки ин чизро аз наздикӣ бубинанд. лек вақте ки онҳо ба он ҷо наздик шуданд, ин чиз нопадид шуда буд ва инҳо натавонистанд, ки дигар ӯро бубинанд ва инҳо мехостанд, ки бо призракҳои ин ҷо гап зананд ва бинед, ки чӣ мешавад. ва ин ҷавонҳо бо боварии хело ҳам зиёд мегӯянд, ки дар ин ҷо дар ҳақиқат ҷинҳо зиндагӣ мекунанд. ва бо соҳиби ин ролик мегӯяд, ки дар вақтҳои пеш гӯё ки дар ин ҷо қабристон будааст ва аз ҳамин сабаб ҳам дар ин ҷо ҷинҳо мегарданд. ин видеоро бошад дӯстон, якчанд ҷавонҳо аз канали Экстрим ба навор гирифтанд. онҳо ба як сохтмони баландошиёнаи кӯҳна меоянд
ва мехоҳанд ки инҷоро аз назар гузаронанд ки дар инҷо дар ҳақиқат ҷинҳо зиндагӣ мекунанд ё ин ки на. ва вақте ки онҳо ба боло баромаданӣ мешаванд, дар инҷо садоҳои ғайриоддӣ пайдо мешавад. ва баъдан инҷо онҳо мехоҳанд ки бо призракҳои инҷо гап зананд бо ёрии таҷҳизотҳои замонавӣ. дар инҷо чӣ хеле ки мо идда истодаем, ба ин ҷавон ҳеҷ чиз намешавад. ва баъд аз якчанд лаҳза дӯстон бинед ки гӯё ин ки ӯро чизе бо қувваи бениҳоят баланд мезанад. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.